Як зан назди Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам омад. Як зан гуфт: ҳабиби Худо, замоне ки ман як ҳадиси туро шунидам, шавҳар карданро тарк сохтам. Ҳабиби Худо гуфтанд: чӣ ҳадис буд? Чӣ шунидӣ? Барои чӣ аз ин неъмати шавҳар даст мекашӣ? Шавҳар бисёр неъмати хуб аст. Парвардигор зани шавҳардор ва марди зандорро дӯст медорад. Ва ҳабиби Худо гуфтанд: бадтарини ҷавонписар ва бадтарини ҷавондухтар он ҷавонписару ҷавондухтаре ҳаст ки шавҳар намекунанд, зан намегиранд. Чаро ту даст мекашӣ? Ҳазрат гуфтанд: охир шумо гуфтем иза назарат алайҳа сарратка. Ай ҳабиби Худо, шумо гуфтем беҳтарини зан ҳамон зане ба ҳисоб меравад ки вақте агар шавҳар дар ҷамоли ӯ нигоҳ кунад, аз табассуми зан, аз муомилаи зебои зан, аз чашмҳои пур аз меҳри ба шавҳар доштагӣ, вақте шавҳар ки хушҳол мешавад, ин зан беҳтарини зан аст. Пас ҳабиби Худо, яке мабодои ягон рӯзе ин шавҳар ба ман назар кунаду ва аз ин чеҳраи ман хушҳол нашавад, аз ин чеҳраи ман нороҳат шавад, пас ман бадтарини зан ҳастам ва ман дар пешгоҳи Парвардигорам қадр ва шарафи худа гум мекунам. Тасаввур кунем, бародари азиз, ба як назар, ба як назар кардан ки ҳабиби Худо гуфт: вақте шавҳар дар ҷамоли зан нигоҳ кунад ва зан бо як табассум шавҳари худа истиқбол гирад, чеҳраша хандон кунад, турушиву қавоқи рӯи худа дур кунад, ҳабиби Худо гуфтанд: беҳтарини зан ту ҳастӣ. Ва ин зан аз ин тарсид ки мабодои ягон рӯз аз ҷамоли ман ин шавҳари ман роҳат накунад. Бародари азиз ва гиромӣ, биён муқоиса кунем, муқоиса кунем ба он занҳое ки шавҳарҳоро бо рӯи турушу бо қавоқи гирондагӣ пешвоз мегиранд. Шумо биёед муқоиса кунем ба он мардҳое ки нисбати занҳои худ нафрату дашному қаҳр доранд. Шумо як худотарсии ин зана муқоиса кунед бо ин хел ният, бо ин хел амал, бешак ин зан ҷаннатист. Бародари азиз, занои мо ва шумо, ман ҳамаи дар назар надорам, зеро мо занҳоро бисёр ҳурмат мекунем, зеро ҳама пайғамбарҳо аз занҳо ба дунё омаданд. Зан модар аст, зан беҳтарини неъмат дар рӯи дунёст. Ҳатто Расули Акрам: акмалу лмуъминина эҳсонан имонан аҳсануҳум хулуқан ва хиярукум хиярукум линнисоиҳим гуфт: э мардҳо, беҳтарини шумо ҳамон марде ҳаст ки агар бо зани худ беҳтарини зиндагиро дошта бошад, занша ҳурмат кунад, бо қадри занаш расад, бо зани худ гӯем ки даст ба даст салом кунад, чеҳра хандон бошад, бо ӯ дар лаби як дастархон нишаста хӯрок хӯрад. Ин беҳтарини мард аст. Лекин ин сухани зане ки агар мабодои ягон рӯз шавҳари ман аз чеҳраи ман ноором шавад, ман дар пешгоҳи Худо чӣ ҷавоб мегӯям? Имрӯз аз рӯи шикоятҳое ки ба ман меояд, ман ҳамина муқоиса карданӣ ҳастам ки имрӯз занҳои мо, медонам ки аз ҳисоби нодонист, аз ҳисоби он аст ки сухани Худо ва Расул ба гӯши онҳо нарасидааст, ва илло онҳо албатта ҳеҷ вақт беэҳтиромӣ нисбати шавҳарҳо намекунанд. Имрӯз занҳои мо ва шумо фақат тарси Худоро дар чор қалама пухтан, ба мазор бурдан медонанд, ё як ширбиринҷ ё як отала пухтаву дар ҳамсоя додан медонанд, ё рафта мазори ҳазрати султон ё бурқа зиёрат кардан, барои худ ҳамина тарси Худо медонанд. Модарои азиз ва хоҳарои азиз, агар мабодои минбаъд садои ман ба гӯши шумо расонад, ҳамин шавҳарҳое ки дар хонаи шумо ҳаст, Манзалату бузургишон ба номи Худо аз ҳазрати Амирҷонам, султонам, бурқам, аз ҳама ино дида дар пеши ту манзалату бузургӣ ин баланд аст. Ина манзалатуш бузург аст. Ту он қалламаҳое ки зебое ки мепазиву ман медонам ба нияти хуб мепазӣ, ту ба ихлос мепазӣ, лекин ҳамонора дар пеши ҳамин бузургвор ки шавҳари туст гузор ҳамин хӯраду дар ҳаққи дуо кунад, иншаалло ту бешак ҷаннатӣ. Ё ширбиринҷ ё дигар навъи хӯроке набошад, ту барои шавҳарат муҳайё кун. Иншаалло мазори ту ҳаминанд, бузургвори ту ан ҳамин шавҳарҳост. Дар мардуми мо шумо тоҷик як матал аст: оби назди дари, меган оби дар лоёва. Мақсад оби назди дар лоёва, мақсад он чизое ки дар пеши мост, он касоне ки дар пеши мост, онҳо қадр надоранд, дуртари ӯ қадр дорад. Лекин модари азиз, ҷаннати ту дар пешат аст, ҳамун шавҳарат аст. Ту ҳеҷ ҷо нарав, ягон ҷо тай накун, фақат дунболи ҳамина бигир, дуои ҳамира бигир. Бешак дар рӯзи қиёмат ба номи Худо ҳамчун модар саломат медиҳам ки ту дар ҷаннатӣ. Ман ин аз номи Худо ва Расул барои ту гуфта истодам. Баъзе инсонҳо ақида доранд ки як ҳазрати бурқа зиёрат кардан гӯем ки як ҳаҷ дар номаи аъмолат нависонда мешавад, ҳолон ки ин ҳеҷ асосе надорад. Бародари азиз, хоҳари азиз, модари азиз, шавҳарта зиёрат кун, шавҳарта тавоф кун, ба қадри шавҳарат бирас. Ҳазрати бурқам ҳамин аст, ҳазрати султонам барои ту ҳамин аст. Ин беҳтарини неъмат барои туст. Ҳамон навдаҳое ки ё ҳамон обе ки ту аз ҳамон гӯристону мазорҳо барои шифо меорӣ, ҳолон ки онҳо шифо нестанд, ту ҳамон куртаи чиркини шавҳарта бишу, оби ҳамонро бинӯш, барои ту шифо аст. Оби ҳамун барои ту шифо аст. Ҳамун сангҳои бемаънае ки ту рафта бо дастҳои нозукут онҳоро зиёрат мекунӣ ва мемолӣ, ҳамонро дар пушти шавҳарат бимол, ҳамчунон аст ки ту хонаи каъбаро зиёрат дорӣ. Ин аз ҳурмати шавҳар, ин аз ба қадри шавҳар расидан. Зан назди ҳабиби Худо омад, аз тарса гуфт: Парвардигоро, ман шояд рӯзе агар рӯз рӯй туруш кунам, шавҳари ман нороҳат шавад, ман дар пешгоҳи Худо чӣ ҷавоб мегӯям? Ва агар порсо бошаду хушсухан, нигаҳ дар накӯӣ зиштӣ макан. Ҳазрат Саъдӣ мегӯяд: агар зан хушсухан бошад, хуб чеҳра бошад, мақсад дар чеҳраш табассум дошта бошад, дигар зан бадрӯ бошад, нохуб бошад ҳам чӣ кор кун? Ин аҳамияте надорад. Гуфт ҳамаи онҳоро зани хушманаш хо, на рӯи хуб, ки омезгорӣ бипӯшад уюб. Ҳамаи он чеҳраи бадрӯи ту, ҳамон қомати нохуби тура ҳамаша мепӯшонад сухани хуши ту, чеҳраи истиқбол мегирифтагии ту, ҳама инора нобуд мекунад. Иншаалло ман боварӣ комил дорам ки хоҳарои мо баъди шунидани ин суханам шавҳарҳошонро ҳурмат мекунад. О чизе ба ҷиноят даъват накардам, хоҳари азиз, яке мабодое аз ман малол нашавад. Ман ба ҷиноят даъваттон накардам, ман бешарафиву ба ягон гӯем роҳи нодуруст далолаттон накардам. Ҳамин шавҳаре ки дили ту хост, дили ӯ хост, падару модари ту ки бузургвор барои ту буданд, онҳо дар байн истодан, розигӣ додан, ҳарди шумо дар никоҳи ҳалол даромаден, ҳамин шахса ман барои ту мегӯям ҳурмат кун, ки ҳурмати ин тура ҷаннат мебарад, эҳтироми ин тура ҷаннат мебарад. Хоҳари азиз, ҳатто агар ту метавонӣ дар ҳаётат як ҳилларо истифода барӣ. Чӣ ҳилла? Ҳатто ҳамин шавҳар саҳар аз хоб хез, агар бо як калима ту пурсӣ ки мардак шаб чӣ хел хоб кардӣ, ин ҳамин ҷумларо дар пеши ҳамон мардак баён кун, Бо сухани хуш ба номи Худо Аллоҳ аз ту розӣ мешавад. Ё ин қадар гӯй ки мардак, он қадар ба ту муҳаббат дорам ки мехоҳам ки боқимондаи умр ман Худо туро битад. Ҳолон ки умри ҳар кас ҳар кас худаш мебинад. Ҳеҷ вақт умри туро, хоҳари азиз, шавҳарта наметаҳад, лекин барои ризогии шавҳар бигӯ ҳамин сухан. Иншааллоҳ ту дар пешгоҳи Худо подош мегирӣ, аҷр мегирӣ, мукофот мегирӣ.